Ассалому алейкум, подписчикони азиз. Зери навор Astra G мебошад. Соли бароришаш 1999. Газ бензин дорад. Мотор 1.6 серебрист. Мошинче гуфти соҳибашон нав балоно нав. Ягон ҷош хӯрошидагӣ хеле ҷош наметавад. Мошинчаи состояние беҳтарин қарор дорад. Мошин автомат. каломтон намехеле астеҷиҳо дар кор бошад. Зери навор номер телефоншон мемонам. Занг занитон, пурситон. ҳатман подписатсия кунитон, лайк монитон. Видеои нав аймон.